Бемор дар чӣ ҳолатай? Ҳоли бемор гарини вазмин, акай духтур. 5 ё ки 10 минути дига дорем, ай даст метиҳем ша. Ҳаракат кан дар кора. Наздикоша занг задем? Ҳо, ҳо, ҳо. Биё кун. Ина, духтур. Чизе ай даст мо бия мекунем. Охи, асал театрай ку, ба худо қасам, театрай. Охи, да бари ман ба шумо чико мекунем? Ҷуру задаги нестим шуна, охи, ман вора. Акай духтур, ягон кор куни, ай даст додестем ша, акай духтур. Э, гапа гӯш кун, ман ягон кор накардам, қатъи он каса ман гап назадам. Ба худ омад. Ба худум вайсай, ба худум вайсай. Бахшиш, ҷони ширин, гӯх хӯрдум, ки қатъи ҷон шудим, дата овоз борш намай, хеле намекунем, ба худо намекунем хеле. Ай даст додемш. Ҳам хеле чо кунам дига, ман чӣ биёрум та? О, ай. Одному месту без мира станем зле. И до задних глета, ни до Ама шайби ма чӣ дохи? Ма бояд намекардам, бикунам. Охи, ина духтур. Акай духтур, чӣ гап чид, ака ҷон, чӣ гап чид, бугӯ, чӣ гап чид, чӣ шид, ака?